ҳамин тамоми одамои рӯи дунё мо якдигар қати ҳамин хел связанем, мо ба якдигар наметонем. ва ҳамин хел якта қонун астае ки агар ҳолати ту бад бошад, ту ҳолати баъди як шахсията хуб гардон, ҳолати худат автоматӣ хуб мешавад. Агар дар бизнесат пешравӣ набошад, як шахсияте ки дар бизнесиш пешравӣ нестай, аз опити худат, масалан аз таҷрибаи худат, аз донишҳои худат вайда совети роҳ нишон тие, вайда ёрдам кун, вайда кӯмак кун, ҳатман ҳамин хел мешавад ки дар бизнес пешравӣ мешавад. барои ҳамин ана ҳамин қонунҳо вақте ки мо риоя кунем, иншоалло ма боварӣ дорам ки пешравӣ мешавад, натиҷа мешавад. ҳеҷ вақт таслим шидан дар кор нестай. ман дар эфирои пештара гуфта будам, бо як бор дигар гап мезанам ки дар зиндагӣ мову шумо бояд ки худамона ҳамчун шахсиятҳое ҳис кунем ки как будто ки дар як мега голливудский топ кино бозӣ кардесем. ва дар ҳамин мега голливудский топ кино мо худамон главни героем, мо худамон главни ролда бозӣ кардесем. ва чӣ коре ки дар зиндагӣ мекунед, ҳамин хел кунед ки как будто ки шуморо камера кардесен, как будто ки шумо рол бозӣ кардесен, как будто ки ҳамин хел зиндагитонро паси сар кунед ки чӣ хеле ки дар кино агар аҳамият дода бошед, дар 99% кино аввал одамон нюдаш никанд, баъд ва ё қати як одаме шинос мешаванд ки вай ёро ёрдам мекунад, зиндагишонро эваз мекунанд. ҳамин хел аст, дами зиндагии моро ҳамин хел аст. главни аз ҳама моментҳои олие ки мо дар зиндагӣ, аз ҳама дарсҳои олие ки мо дар зиндагӣ мегирем, аз ҳама таҷрибаи олие ки мо дар зиндагӣ мегирем, мо мегирем аз муваффақиятҳои худамон не. Мо мегирем махсусан аз ана ҳамин шикастхӯрияҳомон, махсусан аз ана ҳамин лаҳзаҳое ки отчаянӣ мешавад, лаҳзаҳое ки мо дилмонда мешавем, мо намехоҳем пешравӣ кунем. барои чӣ? барое ки ана ҳамин лаҳзаҳода муҳим аст ки мо қарор қабул кунем ки дар ана ҳамин филми зиндагиамон, дар таърихи зиндагиамон, дар китоби зиндагиамон ки дар ҳамин ҳолат афтидем, навишта истодем, ана ҳамин лаҳзаҳоро хуб бо сабр паси сар кунем ва ҳатман натиҷа мешавад.